плюс мухаббат буда. ва истироҳатгоҳи нозуруд тоҳиде ки дар деҳи путхини ноҳияи айни ҷогиршунас рафта 2 маротиба 2 сол муолиҷа кардам ва бо дастурамали ин шахси бузург муолиҷа кардам худамро. дар натиҷа ҳамин бемориро боз дошта дур шудам. Бинобар ҳамин шумо ҳам асосан барои муолиҷа аз ҳар як бемор вобаста аст. дастуромадҳо, нӯшидани об, рӯдаи меъда тоза кардан, талхи тоза кардан, баъд ба тартиби таомхӯрӣ эътибори ҷиддӣ додан ва тарбияи бадан мебошад. агар ҳар як шахс ҳамин гуфтаҳо, ҳамин нуқтаҳоро иҷро кунад, албатта Аллоҳ таоло бо ёрдами академик Нозуруд Тоҳирӣ ҳамин шифо меёбад.